салом алейкум ва раҳматуллоҳ баракату. хуш омадед ба канали ман. имрӯз вақт пайдо шуд ва алҳамдулиллоҳ шукронаи аллоҳ саломат ҳастам. барои ҳамин хостам ки баъзе хабарҳои муҳимро ба шумо расонам ва шумо видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. саволҳо бошад, аввал видеоҳои пештараи манро бинед ки агар дар видеоҳои пештараи ман ба саволи худ ҷавоб наёфтед, баъдан дар поёни ҳамин видео дар комментария саволи худро нависед. нафароне зарур бошед, агар дар рақами ватсапи ман шумо хоҳед ки сообщение равон кунед, хоҳиш мекунам галасавой равон кунед. сообщение менависед, ҳама вақт вақти хондан нест. сообщение равон кардан ҳам ба шумо мушкил аст навиштан, ҳам ба ман мушкил аст хондан. агар галасавой равон кунед, галасавой ҳам ба шумо осон мешавад, ҳам ба ман осон мешавад ки ман ва як гӯш мекунам тезтар. ва агар ба саволи шумо ҷавоб надодам, бидонед ки дар канали ютубам видео дорам, оиди саволи шумо ҷавоб ҳаст. кадомет савол навистед, дар куҷои савол додед, агар ман ба саволтон ҷавоб надодам, аниқ донед ки дар канали ютуби ман ба ҳамин саволи шумо ман видео карда ҷавоб додаам. барои ҳавай канала даромада бинед, гӯш кунед. баъдан агар ки дар канали ютуб ба саволтон ҷавоб набошад, марҳамат, ман ҳамаи саволҳоро ҷамъ мекунам, саволҳои навро, ва як видео карда анхе пешниҳод мекунам. шукронаи аллоҳ мекунам. имрӯз соғ саломат ҳастам ва каме вақт пайдо кардам, ба шумо видео пешниҳод дорам. пеш аз ҳама саломатии ман хуб бошад ва вақт дошта бошам, кӯшиш мекунам ба шумо видео пешниҳод кунам. 4 сол боз канали ҳамин ютуби ман фаъол аст, кор карда истодааст бетанаффус. ба хотири чӣ? ба хотири некӣ кардан ба мардум, ба хотири некӣ кардан дар роҳи аллоҳ, ба хотири садақа, ба хотири савоб. ман аз ютуб то имрӯз ягон тӣ нагирифтаам ва миннат ҳам намекунам барои видеоҳоям. баръакс хурсанд мешавам. алҳамдулиллоҳ, шукрона мегӯям ки 4 сол мешавад аз рӯи видеоҳои ман ҳазорҳо инсонҳо проблемаи зиндагии ҳаётишон дар Федератсияи Русия ва дар Тоҷикистон ҳал шуд. барои ҳамин ман шукр мекунам. дуоҳои некам ба ман медиҳанд дар ватсап, дар имо, дар масалан комментарияҳои ютуб. раҳмат барои дуоҳои нек. инсон аз дуо месабзад. дуои нек барои як ҳафт дуо, барои савоб, барои садақа. анами каналро то оне зинда ҳастам, сиҳат саломат ҳастам, вақт дорам, ба шумам хеле видео пешниҳод мекунам. ҳаминро бояд донед. ва ғайри ин гуфтаниям ки дар Федератсияи Русия маҷлисҳои пайдарпай шуд дар Госдума байни депутатҳо ва ман зиёд масалан ному насаби депутатҳо ва профессорҳоро намегирам, вақт зиёд меравад. масалан профессор Матвеев ва ғайраҳо дар ҳамон маҷлисҳои калони ҳамон думаи давлатӣ баромад карда гуфтанд ки соле дар Федератсияи Русия 16-15 миллион шаҳрвандони дигар давлатҳо омада регистратсия мешаванд, яъне дар қайд мемонанд, зиндагӣ мекунанд. ва аз инҳо гуфтааст то соли 2022, яъне соли 2022 700 ҳазор нафар шаҳрванди Русия шудааст дар Федератсияи Русия аз дигар давлатҳо. ва гуфтанд ки дар ҳамин маҷлис ки чӣ қадаре ки масалан шаҳрвандони дигар давлатҳо дар Федератсияи Русия гражданство мегиранд, ҳамон қадар ҷиноятҳо зиёд шуда истодааст. инро таъкид карданд ва гуфтанд ки масалан сафи ҷиноятҳое ки таҷовуз ба номус аст 37% зиёд шудааст ва ҷиноятҳои куштор 18% зиёд шудааст. ҷиноятҳои маводи мухаддар, хариду фурӯш, интиқол додан, ин ҳам зиёд шуда истодааст. барои ҳамин дар Госдума ҳамин масъаларо монданд ки бояд дар қонуни ҳамин гирифтани шаҳрвандӣ гражданство тағйирот дароварда шавад. нафароне ки даст ба чунин ҷиноятҳо мезананд, гражданствои онҳо аннулировать шавад, шаҳрвандии онҳо бекор карда шавад. анамин пешниҳодҳо таҳти баррасӣ ҳастанд. агар қабул карда шаванд, имзо монда шавад аз тарафи роҳбарияти давлат, инро бидонед ки нафароне чунин ҷиноят содир кунанд, шаҳрвандии онҳо бекор мешавад. агар як нафар ҷиноят содир кард, шаҳрвандии ӯ бекор шуд, аз рӯи вай тамоми оилае ки дар ҳамин Федератсияи Русия азият мекашад дар ҳама ҳолат. барои ҳамин эҳтиёт бошед. ман аз шумо медонед намедонед, дар ютубам дар ҳама ҷо эълон кардам ки ҷавони 18-солаи тоҷик дар Якутия як мардро ба қатл расон ва мардуми Якутия митинг кардан, чӣ қадар баромад кардан, гапҳои пасту баланд задан нисбати муҳоҷирон. шумо медонед ки масалан як нафар ҷиноят мекунад, як нафар ба як роҳи бад меравад, тамоми муҳоҷироне ки дар ҳамун шаҳр ҳастанд сарсону саргардон мешаванд, бо як тарсу воҳима зиндагӣ мекунанд, кор мекунанд, чунки
аллакай ҳамун як нафар номи ҳамаро пас мекунад. барои ҳамин вай ҷавона савол доданд дар рафти тафтишот ки чаро куштӣ. вай ҷавоб додааст ки масалан ӯ ба ман ҳуҷум кард, ман ӯро куштам. мумкин ин ҷавон масалан гуноҳ ҳам надошт, ҳамун клуби шабона рафту хост истироҳат кунад ва он мард дар ҳолати мастӣ буд ё ягон маводи мухаддар кашида буд. мумкин ки худаш ҳуҷум кард, ин ҷавонро лату кӯб кард, ин дар ҳолати асабоният ӯро кушт. мумкин ҳамин хел шуда бошад ё мумкин дигар хел бошад, чунки ин ҳақиқатро фақат аллоҳ медонад. аллоҳ медонад. охирон тафтишот ки равад, баъд ҳукми суд барояд, масалан маълум мешавад. ҳаминро гуфтаниам ки падару модарони муҳтарам, пеш аз оне ки фарзандонро ба дигар давлатҳо равон мекунед, тарбияи хуб додан лозим. фарзанди мусалмон дар клуби шабонае ки 99% он клуб дар ҳолати мастӣ ҳастанд, дар ҳолате ҳастанд ки мекашанд менӯшанд. фарзанди мусалмон чӣ кор мекунад дар он ҷо? оё ҳамин хел ҷо ҷои мусалмон аст? барои ҳамин бояд ки падару модар беаҳамият набошанд. дар федератсияи русия дар тамоми шаҳрҳош, вилоятҳош масҷидҳои калон калон аст. дохили масҷидҳо тамоми мусалмонҳои миллатҳои гуногун 5 вақт намоз мехонанд. чӣ узбек, қирғиз, қазоқ, азарбайҷон, турк ва ғайра. намоз мехонанд 5 вақт. амри маъруф гӯш мекунанд. ҳатто духтаро писароро ҳози иҷозат доданд. дар федератсияи русия дар баъзе масҷидҳо график мондаанд ки фалон рӯз занҳо духтарҳо омада дарси арабӣ хонанд, дарси яъне омӯхтани қуръона. фалон рӯз ҷавонон мардҳо, яъне ба онҳо муаллимоне ки дар ҳақиқат арабиро хеле хуб медонанд, донишгоҳҳоро хатм карданд, ҳамонҳо дарс медиҳанд. дар федератсияи русия падару модароне ки агар дар масҷидҳои шумо чунин бошад, расписания бошад ки фалон рӯз занҳо духтарҳо, фалон рӯз мардҳо бачаҳо, ақаллан дар як ҳафта як бор фарзандони худро баред омӯзанд. шумо медонед ки ҳамаи мо мусалмон ҳастем, алҳамдулиллоҳ. ғайри ин қуръони карим, қуръони муқаддас ба забони арабӣ навишта шудааст. ягона китоби муқаддас дар рӯи дунё аст, ин ба забони арабӣ аст. ғайри ин медонед ки пайғамбари азизи мо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам араб буд, бо забони арабӣ ҳарф мезад. чӣ қадар мо мусалмонҳо ӯро дӯст медорем. нафаре ки таърихи зиндагии муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро медонад, чӣ қадар вай инсонро дӯст медорад. бовар кунед бисёриҳо гирья карда дар бораи ӯ суҳбат мекунанд. олим ҳастанд, олимони дин ҳастанд. гӯш кунед, мефаҳмед. барои ҳамин аз ҳамин хоҳед ки фарзанди шумо аз хурдӣ ба воя расад инсони хуб, инсони батарбия, инсони худотарс. ана бояд ки падару модар аҳамияти ҷиддӣ диҳед. омӯхтани забони арабӣ дар ин дунё, дар он дунё лозим аст. барои ҳамин беаҳамият набошед. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки савол доданд дар бораи трудовой договор. трудовой договор байни корфармову коргар мешавад. шартномаи меҳнатӣ. вақте кор даромаде дар куҷое, ҳатман талаб кунед, трудовой договор гиред. баъди гирифтан муддати 2 моҳ бояд ки увм яъне фемес пештара рафта уведомление според. агар наспоред, патент бекор мешавад. ва ҳамун корфармое ки трудовой договор дорад, шумо ҳам доред, корфармо муддати 3 рӯз бояд МВД муроҷиат кунад ки ман ҳамихе коргар дорам. ё ки ҳамун коргар ай кор рафт, муддати 3 рӯз бояд эълон кунад ки ҳамин коргари ман яъне ки аз кор рафт. ин қонун соли 2024 шуд. агар чунин нашавад, ин бар зарари ҳамун коргару ҳамун корфармо мешавад. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки дар бораи армия савол додед, ҳама ҳозир дар федератсияи русия нафарони шаҳрванд ҳастанд, ба воситаи госуслуг дар учёти военкомат мемонанд, дар қайди военкомат мемонанд ва хизмати ҳарбӣ соли 2024 муҳлаташ то 30 солагӣ шуд. ҳамин соли 2024 нафароне дар қайд мондан, агар аз дастон наояд, ҳамун МФЦ равед, ҳуҷҷатотон қатъӣ, шуморо мефаҳмонанд. ва ғайри ин гуфтаниам нафароне ки дар бораи едини пособия бисёр саволҳо мешавад. едини пособия нафароне ки то ин рӯз нагирифтанд, масалан як ҳафтаи дигар метавонанд интизор шаванд, баъди як ҳафта муроҷиат кунанд. чунки ҳозир баъди соли нав ҳама ҳуҷҷатҳо алара шудагӣ, ҳама ҷо масалан ҷобаҷогузорӣ рафта истодааст. ғайри ин то 2 феврал зиёд областҳо, шаҳрҳо пособия гирифтанд. то 2 феврал
анами нафароне гирифтед аз кадом шаҳру минтақа ҳастед илтимос дар поёни видео дар комментария нависед аз кадом шаҳре чанд фарзанд доред чӣ қадар пособия гирифтед то ки ба дигар нафароне ки пособия мегиранд фоидаш мерасад онҳо низ огаҳ мешаванд. Нафароне отказ шудед бо кадом сабаб ва чӣ гуна ҳуҷҷатҳо бо пешниҳод кардед нависед. отказ шудани пособияро аз ман мепурсед, фақат инро донед ки госуслуқ қатъи агар шумо муроҷиат кунед ҷавоби шумо дар ҳамун саҳифаи госуслуқ меояд. ҳамун ҷавобро хонед мефаҳмед ки барои чӣ отказ кардаанд. отказ мешавад ки агар дахот набошад аз шавҳар ё зан, ё ки самозанск кушодагӣ набошанд, ё ки масалан дахот зиёд бошад, даромади оила зиёд бошад, ягон бизнесмен бошад зан ё шавҳар, ё ягон хона фурӯхта бошад, замин фурӯхта бошад, мошин фурӯхта бошад, дар ҳамун карташ агар пул омада бошад инро бидонед ки ҳамуна ба ҳисоб мегиранд. ҳамаи амин даромаду баромади картҳои шумо ба назар гирифта мешаванд. тафтиш мебаранд, назорат қатъӣ аст. барои ҳамин бояд бидонед. ва видеоҳои пештарро бинед. ман дар бораи амин пособия ҳама чӣ гуфтам. дар бораи нафақа видеои пештарро бинед, мефаҳмед. ва ғайри ин дар бораи многодетни семьиҳо савол додед ки транспорт роҳгироӣ бепул аст ва куҷо муроҷиат кунем ки фарзандони мо бепул роҳгироӣ кунанд. фарзандони шумо оилаҳои серфарзанд многодетни семья, фарзандони шумо мактаб мехонанд ё студент донишҷӯ ҳастанд. дар Русия студентҳо донишҷӯё коллеҷ мехонанд ё университет мехонанд дар оилаҳои серфарзанд то синни 23 солагӣ пособия мегиранд ва аз ҳамун ҷои хондан стипендия мегиранд ва социални карта бояд аз ҳамун социални защита мегиранд барои роҳгироии бепул. инро чӣ хел муроҷиат мекунед? фақат ҳуҷҷатҳоро мегиред, меравед МФЦ, муроҷиат мекунед ки ман ҳамин қадар фарзандам мактаби миёна мехонад, ана ин фарзандам донишҷӯ аст, коллеҷ мехонад ё университет мехонад. ана ҳамун ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро баред. масалан ҳар як ҳуҷҷати шуморо тафтиш мекунанд. баъд ба шумо социални карта метиҳанд барои ҳар як фарзанд алоҳида. барои ҳар як фарзанд алоҳида метиҳанд. социални карта қатъӣ дар роҳҳо бепул, дар автобус, электричка, метро бепул мераванд. ин як фоида ба оила мешавад. видеоро дидед, ба дигарон поделитсия кунед. баъзеҳо эрода мегиранд ки қонунҳои пештар, луготҳое ки ба многодетни семья буд, шумо онҳоро такрор мекунед. барои чӣ такрор мекунам? аввал сабаби ҳамонро шумо донед ки барои чӣ такрор мекунам. барое ки аксарият инсонҳо бехабар ҳастанд. забони русӣ намедонанд, ютуб намедароянд ё канали манро намедонанд, блогерҳои руса гӯш мекунанд, намефаҳманд, анамуно намедонанд. то имрӯз намедонанд ки многодетни семья чӣ лугот дорад, аз давлат чӣ фоида мерасад барои ӯ. барои ҳавай видеои пештараро кардам. ман пештара қонунҳоро, ҳозира қонунҳоро яъне ки эълон кардам ки то ки бидонанд. барои ҳамин инро бояд бидонед ва ба дигарон поделитсия кунед ва видеоро лайк гузоред. вақте шумо лайк мегузоред ба ман ягон фоида ва аҳамияте надорад. лайк гузоштан ба хотире ки дигарон дар канали ютуб ҳамун видеоро мебинанд ба забони тоҷикӣ ва истифода мебаранд ва фоидае мебинанд. ҳам ба шумо савоб мерасад, ҳам ба ман савоб мерасад. барои ҳамин саволҳо додед, саволҳои нав буданд ва саволҳои нав ман ба шумо ҷавоб додам. ғайри ин зиёд инсонҳо мегӯянд ки вид на жительство РВП гражданство мо отказ шуд. сабабаш чӣ? савол медиҳам, онҳо намедонанд. шумо бояд ҷавоби хатӣ талаб кунед. вақте ҷавоби хатӣ набошад, шумо сабабашро намедонед. ғайри ин ман дар поёни видео адрес, суроға, официални сайт, рақами телефонҳоеро менависам ки нафароне дар шаҳри Московский област агар ки ба ҳолатҳое дучор шуда бошанд ки РВП вид на гражданствои онҳоро отказ карданд ё ки муҳлаташ гузаштааст надода истодаанд ё ки регистратсияи онҳоро дер карданд. яъне бисёр ҳамин оиди ҳуқуқпоймолкунӣ марҳамат дар поёни ҳамин видео ман пурра менависам. аз рӯи ҳамон дида истифода баред. нафаре ки русиро медонед худат ариза пешниҳод кунед. агар намедонед юрист адвокат пур аст, дар интернет дароед, бо юрист адвокат маслиҳат гиред. ё ки дар шаҳри шумо юрист адвокат пур аст, назди онҳо равед, аз онҳо маслиҳат гиред ва шумо ариза навишта медиҳанд. ва ман дар поёни анами видео ҳозир пурра менависам. баъди видеоро пешниҳод кардан шумо аз ҳамун истифода баред. кадомед ки чӣ проблема доред, муроҷиат мекунед. масалан куҷо бояд медасмотр гузаред, куҷо бояд шикоят баред, аз куҷо бояд бипурсед. ҳамаи ҳаминро ман дар поёни видеоам менависам. шумо фақат ҳамонро бинеду истифода баред. ғайри ин баъзеҳо мегӯянд ки масалан развод додаанд, аммо
пособиҳои онҳо отказ шуд. баъзеҳо аз шавҳарҳо даход мепурсанд ку развод дода бошед, алимент, справкаи алимент бояд бурда нишон диҳед. Алиментро масалан суд ҷудо мекунад. вақте суд ҳалнома баровард, алиментро ҷудо кард, суди исполнител, суди иҷрочӣ ба шумо масалан мефаҳмонад ки чӣ қадар алимент мегиред. дар амони Аллоҳ бошед. саволҳо бошад нависед.